ассалому алайкум дӯстони азиз, бародарон ва хоҳарони гиромӣ. Ин шабакаи голос мигранта мебошад. имрӯз шуморо бо якчанд хабарҳои нав ва муҳим огаҳ хоҳем кард. суҳбат мекунем дар бораи саломатӣ, дар бораи қонуну қарори наве ки оиди регистратсия бояд ба наздикӣ қабул шавад ва фальшивии регистратсия кам шавад, дар бораи вид на жительства ва якчанд хабарҳои дигар. дӯстони азиз, шумо ҳатман обуна шуда зангуларо пахш кунед то ин ки аз минбаъда хабарҳои мо аввалин шуда огаҳӣ пайдо бикунед. хуб, шурӯъ мекунем. пеш аз ҳама каме дар бораи саломатӣ гап мезанем. мутаассифона кор ва фаъолият дар хунукиҳои Русия мо муҳоҷиронро гирифтори бисёр касалиҳо кардааст. қариб ки ҳамаи муҳоҷирони мо гирифтори хунукзанӣ мебошанд ки бемории простатит яке аз онҳо мебошад. простатит ва умуман хунук задани узвҳои таносул аз ҷиҳати мардонагӣ мардонро беқувват карда ба безуҳуриётӣ ва ҳатто ба он меорад ки онҳо дигар соҳиби фарзанд шуда наметавонанд. бадбахтона ин простатит метавонад мардро ба импотенсия бурда расонад ва чӣ гуна мо медонем, импотенсия ин даҳшаттарин беморӣ барои мардҳост, махсусан барои ҷавононе ки нав хонадор шудагӣ ҳастанд. оқибати импотенсия дар бисёр ҳолатҳо вайроншавии оила ва ҳатто худо нишон надиҳад баъзеҳоро ба худкушӣ бурда расонидагӣ аст. масалан соли 2010 дар Ҳиндустон марде аз сабабе ки занаш ӯро барои доштани бемории импотенсия дар як шабакаи телевизионӣ дар байни мардум таҳқир кардааст, ӯ баъди ин ба депрессия афтода худкушӣ кардааст. барои ҳамин бародарон, шумо пеш аз ҳама бояд ҳатман мардонагии худро эҳтиёт кунед, зеро ки ин узвҳо ба хунукӣ тобовар нестанд. лекин он шахсоне ки мутаассифона аллакай ба ин мушкилиҳо дучор шудагӣ ҳастанд, мо ба онҳо ҳатман тавсия медиҳем ки ҳарчи зудтар сари шадид шудани ин бемориҳоро бигиранд. барои табобати умумии бадан аз хунукзадагӣ, барои простатит, барои барқарор намудани мардонагӣ, барои фарзанддор шудан ман ба шумо равғани растании хелбаро тавсия медиҳам. ин растанӣ дар давлатҳои арабӣ аслан мерӯяд ва равғанаш на танҳо барои простатиту мардонагӣ, инчунин барои бемории асаб, шушу рӯдаю меъда ва гурда истифода бурда мешавад. мутаассифона дар худи Русия бисёр шудааст онҳое ки ин дорувориро қалбакӣ карда мардумро фиреб карда мефурӯшанд. вале ҳастанд бародарони тоҷике ки аз худи ҷумҳурии Миср ҳар рӯз тариқи самолёт равғани тозаи хелбаро ба Русия оварда дар ин ҷо савдо мекунанд. савдояшон хело хуб аст ва ман низ ба шумо тавсия медиҳам ки аз ин бародарон ин доруҳоро харидорӣ намоед. аз ҳама муҳимаш ин аст ки ин дору танҳо аз растанӣ гирифта шуда дар таркибаш ягон намуд доруҳои кимиёвӣ надорад, безарар мебошад ва шумо озод метавонед онро истифода баред. нархаш бениҳоят арзон аст. ҳатман ба ин рақамҳо занг зада ин доруи бениҳоят фоиданокро харидорӣ кунед. ба тамоми шаҳрҳои Русия доставка мекарданд. дар Москва доставка бепул агар шумо аз 2 шиша зиёдтар харид кунед. ба наздикӣ як қароре хоҳад баромад ки фикр мекунам ба фоидаи муҳоҷироне мебошад ки мехоҳанд дар Русия қонунӣ кору фаъолият кунанд. баъди қабули қарор, шахсоне ки посредникӣ карда муҳоҷиронро ғайриқонунӣ регистратсия мекунанд 200 000 рубл ҷарима карда шуда 3 сол ба ҳабс гирифта мешаванд. бале бародарон, пас аз қабули ин қарор шумо нотарсида метавонед онҳоеро ки ба шумо регистратсияи фальшивӣ мекунанд ба пулис супоред ва пулис онҳоро ба 3 соли ҷавобгарӣ ба ҳабс хоҳад кашид. аллакай чанд маротиба мешавад ки ман оиди ин масъала, яъне масъалаи регистратсияи қалбакӣ видео мекунам. аз бародарони тоҷик хоҳиш мекардем ки накунанд ҳамин корро ва будубоши муҳоҷирони бегуноҳро дар хатар нагузоранд. чунки агар муҳоҷири тоҷикро бе регистратсия дастгир кунанд ё ин ки бо регистратсияи фальшивӣ дастгир кунанд, ба ӯ 5000 рубл ҷарима таъин карда шуда 10 рӯз вақт дода мешавад то ин ки Русияро тарк кунад. муроҷиати ман ба онҳое ки аз рӯи шахсоне ки регистратсияи фальшивӣ мекунанд зарар дидагиянд
модоме ки онҳо ба шумо раҳм намекунанд ва тайёранд ки шумо аз рӯи онҳо депортатсия карда шавед, шумо низ раҳм накунед ва вақте ки шуморо бо регистратсияи фальшивӣ дастгир мекунанд, заявление нависед ва ба полис муроҷиат кунед. Тамоми маълумотҳое ки доред дар бораи ҳамин шахсе ки шуморо ба ин ҳол гирифтор кардааст, ба полис расонед. Ба қавли рӯзҳо, какой привет, такой ответ. У меня один. Все-таки только сюда выходили. Их назад полностью. Ты хочешь не... Нормально, без проблем. Будет в вашем такой пакет. Вот это вот требовательная часть. Произвести обыск, печати, миграционные документы, паспорта поддельные, иные поддельные документы, технические средства, включающие ноутбук, принтер, там вон, скан вижу, какие-нибудь другие технические средства, мобильные телефоны, которыми списывались, которые используются для подделки документов. Это же офис, например, старый вообще, как бы говоря. Давно. як муҳоҷири ӯзбекистонӣ ки баъди анҷоми кор пулҳояш ба қавле кидат шуда буд, барои қасд гирифтан баъди 5 сол дастгир шуд. соли 2012 баъди оне ки муҳоҷири ӯзбекистонӣ корро тамом кард, соҳиби корхона ҳаққи кори ӯро надод ва нописандӣ кард, вале ин шаҳрванди Ӯзбекистон ба ғазаб омада як шаб рафта тамоми ремонти кардаашро гирифта мешиканад ва нобуд мекунад. баъди анҷоми ин кор мегурезад ва 5 сол дар ҷустуҷӯи МВД қарор мегирад. танҳо баъди 5 сол соли 2018 ба даст меафтад. барои ин кор ӯро метавонанд ҷарима кунанд ва 5 сол ба зиндон бикашанд. саркарда соли дигар ба хабарҳои ба мо расида, бояд муҳоҷирон имтиҳони забони русиро барои патент ва вид на жительство дар давлатҳои худамон супоранд. ҳозир чӣ хеле ки мо медонем имтиҳонро дар Русия месупорем бо тамоми ҳуҷҷатҳои лозимӣ барои патент. баъди қарор бояд дар шаҳри Душанбе ва Хуҷанд супорем ва ба фикри ман бошад ин бениҳоят иқдоми хуб ва зарурӣ хоҳад буд. боз хубтар мешуд агар ҳамаи анализҳоро низ дар Тоҷикистон месупордем ва бо патенти нав ба Русия ворид шуда аллакай аз пушти кор мешудем. аз сабаби нагузаштан дар духтур, чуноне ки мо медонем, бисёриҳоро патент намедиҳанд, ҳолон ки пули патентро мегиранд, пул месӯзад, вале патент нест. хабари хуши дигар ин аст ки шахсоне ки виднаҷителства доранд ва аз сари вақт натавонистанд худро ба қайд бигиранд, яъне регистратсия кунанд, акнун метавонанд ки ба суд муроҷиат кунанд, то ки виднаҷителстваи онҳоро аннулировать накунанд. агар аннулировать карда бошанд, метавонанд онро вастанавид бикунанд. хуб дӯстони азиз, ин буд навори имрӯзаи мо. агар махол шуда бошад, лайк мегузорем, падилица мекунем, то ин ки дигар дӯстони мову шумо бубинанд ва огоҳ бошанд. бо сари баланд ба ватан баргаштанро барои ҳар яки шумо таманно мекунем. хайр дӯстони азиз.